Seshka Elegans соли барориш 98. Ман ин намуди биёнаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш автомат, титроник, 4 электропакет, oynachosh кнопочный, va inja CD player дорад, монитор, дутта сиденияи пешобагрев, сентр замок, пробег 174 000 километр. Мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз, ёдовар мешавем, ҳамаи сиденияш кожини мебошад. Мана боз блюкам дорад. мотор 2.8 сӯзишвори бензин. این ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 105 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 90 39 11 71. Volkswagen Passat соли барориш 2008. ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. дохили салон 4 электро, инҷа сентр замок, коробкаш автомат дӯстон. инҷа CD player дорад, монитор дорад, пробегаш 448 000 километр. мани ҳолати салони мошин, сиденияш кожини мебошад, кожи сиёҳ. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодед. ин багажаш мана. якта балони запасашам ҳаст. мотор 2 сӯзишвори бензин. расход чӣ қадар? расходаш 10 та 100 та мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин мана. нархи мошин 73 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 938 82 82. Honda CR-V соли 2007. мошин вагон мебошад. ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, сиденияи пешобагрев, инҷа CD player дорад, ҳама наворотош ҳаст. ҳай пробегаш ҳозир ба номаълум. ин ҳолати салони мошин, сиденияш лифт мебошад. боз сиденияш чӣ хеле ки гуфтем абагрев. ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мана бомаш чӣ хеле ки дида истодед, панорама. ин багажаш чӣ хеле ки дида истодед. шторкаҳои қафо бисёр дар ҳолати хуб. мотор 2 сӯзишвори бензин. расход чӣ қадар? расходаш 10 та 100 та мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. нархи мошин
140,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 738 28 28. Toyota Corolla Verso соли барориш 2007. Мошин вагон мебошад. морди наваш. Мани намуди берни мошин дӯстони азиз. мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. калиташ ана старт-стоп. мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. пеши пуштош камера ба дасти нашам. мани ҳолати мотори мошин чӣ хеле ки дида истодед? сӯзишвори дизел будааст. расход чӣ қадар ко? расходаш 6.5-7 литр ба 100 километр мегардад. нархи мошин 75,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 738 28 28. Zafira B соли барориш 2006. бинед намуди берни мошин дӯстони азиз. мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду электро, ойначаош кнопочный, коробкаш механик. инҷа CD плеер дорад, центр замок, дутта сиденияи пеша багрев, пробегаш пробег 217,000 километр дӯстони азиз. ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4. расходаш 10 газки 100 мегардад. мани ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 64,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 795 66 00. Volkswagen Polo соли барориш 2014. мошин вагон мебошад. мани намуди берни мошин дӯстони азиз. мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, центр замок, коробкаш автомат. инҷа монитор дорад, CD плеер дорад дӯстони азиз. пробегаш 120,000 километр. мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 сӯзишвори дизел. расходаш 5 литр 6 литр ба 100 километр мегардад. мен чӣ хеле ки дида истодед? ҳолати мотори мошин. нархи мошин 125,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 921 30 00.